اینجا هم davlatî و خصوصی جلو کرد. як тадқиқот рӯшан кардааст ки дар 2 соли ахир шумораи бинандагони телевизионҳои русия дар тоҷикистон ба таври қобили мулоҳиза кам шудааст. бар асоси натиҷагирии тадқиқоти созмони ҷамъиятии машварати расонаӣ мақоми телевизионҳои русияро дар тоҷикистон шабакаҳои телевизионии форсӣ ва узбекзабон танк кардаанд. забондонӣ кам шуд. пеш агар бенем агар бастагӣ зиёдтар буд ҳозир 30 сол рафта истодастку. мо тем более инҷа ин дафина пурсишро аз 16 сар кардем. пеш аз 18 сола сар мекардем, ҳозир аз 16 сола сар кардем. бо 2500 нафар. аммо ба гуфтаи муаллифони тадқиқот сарфи назар аз коҳиши бинандаҳо таъсири телевизионҳои русия ҳамоно дар тоҷикистон густарда боқӣ мондааст. як қисми пурсидашудагон гуфтанд ки ба иттилоъ ва тарғиботи телевизионҳои русӣ ҳанӯз ҳам эътимод доранд. мардум ҳамон гапе ки воситаи ахбори оммаи Россия додааст, ҳамон гапа нарезонда начаконда дар бозор дар ҳамин гуфтагӯи ҳаррӯзаи мо ҳамин чиза вай карда истодем, гуфта дода истодем. яъне ки он нафаҳмидани забон мумкин аст он қадар сабаб набошад. тадқиқоти афзалиятҳои расонаӣ дар миёни аҳолии тоҷикистон нақши расонаҳоро дар 2 соли ахир натиҷагирӣ кардааст. як хулосаи дигари тадқиқот ин аст ки баъди ба сари қудрат расидани толибон бинандагони телевизионҳои афғонӣ дар тоҷикистон ба маротиб коҳиш ёфтааст. сокинон сабаби инро зиёд шудани барномаҳо ба забони паштӯӣ тавзеҳ додаанд. афзалиятҳои расонаии мардуме ки дар минтақаҳои наздимарзӣ истиқомат мекунанд ба назар гирифта шавад ва барои ҷалб кардани таваҷҷӯҳи онҳо ҳам аз ҷониби расонаҳои давлатӣ ва ҳам аз ҷониби расонаҳои мустақил бояд ҳарчи бештар мундариҷа ё муҳтавои ҷолиб дар хури зиндагии мардум омода карда шавад. дар ин сурат онҳо метавонанд дар таъмини амнияти иттилоъотӣ дар фазои иттилоъоти тоҷикистон саҳм дошта бошанд. тадқиқот мегӯяд дар 2 соли гузашта нақши расонаҳои чопӣ дар кишвар поин рафта ҷойи онро шабакаи интернет гирифтааст. пурсидашудаҳо гуфтанд хабарҳоро асосан аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ дарёфт мекунанд. ҳамчунин сомонаҳои радиои озодӣ ва азия плюс аз манобеи дигари асосии иттилоърасонӣ барои сокинони тоҷикистон будааст.